Вақте парранда зинда аст, мӯрчаҳоро мехӯрад, аммо вақте мемирад, мӯрчаҳои дигар худи ӯро мехӯранд. Аз як дарахт миллионҳо донаи гугирд омода месозанд, вале барои сӯзондани миллионҳо дарахт як донаи гугирд кифоя аст. Пас ҳаёт якранг нест ва ҳар лаҳза ҳар кор шуданаш мумкин аст. Ҳангоме тавон доред, аз худ поинтарро ҳаргиз ҳақир машуморед, чун замоне хоҳад шуд, ки он поинтар зӯру тавон хоҳад пайдо кард ва он чӣ ба ӯ карда будед, ба шумо онро анҷом медиҳад. Дӯстони азиз, агар ин навор барои шумо писанд омада бошад, пас ҳатман ба канали мо обуна шавед, то ки аз наворҳои нав ва фоиданоки мо бохабар бошед.